Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ростига амрӯз то рӯз шумораи сообщениҳо, шумораи обращениҳо хеле зиёд шидесиянд. Чихел ҳар рӯз мардуми моро ба ҳар фанду фиреб подставид кати правора лишад кардесиянд гаиё. Фарқият надорад дар кадом шаҳри Россия, дар любой ҷош, чунки айрӯи сообщение ки бародарон нависанд, як хелшона дар Екатеринбург, як хелшона дар Питер, як хелшона бисёриёшона дар Москва. Ҳозир ман агар бугум ки бачо ай бихтона бихонен чихел ки ман пешаи видео кардагӣ будам як-ду рӯз пеш оиди рейду дигар чизо, як гала мардум маро ақорат кард. Хай будам бисёриҳое ки дастгирӣ карданд, бо будам бародарое ки мисол ақорат карданд ки ман мардуми хумона пас заистам. Ман мардумона пас назаистам. Мо тиллоием, мо зурем, мо ҳамамон зурем бародарон. Мо хеле вай надорем да номушчияи одамои намефаҳмидагӣ дигар. Охи хеле бадам намеша охи бародарон. Ман ягон майда мардуми хумона пас назадам. Мисол шумо маро дуруст фаҳмед. Ман ниятам ҳамеяе ки мақсад як чиним чи ки ман медонам ба шумо бирасонам. Барои ҳами имрӯз ман кадом ният кати видео кардесам ва чӣ хулоса бировардам. Идаф ман виноватам бародарон, шумо не. Бародаро ки правотонро лишад кардан, айби май, ай пишти ман правои шуморо лишад кардан. Агар ман воврема видео мекардам, правои шуморо лишад намекардам. Не, ӯзи ман агар видео ам мекардам, шумо видеои маро тамошо намекарден, бо сиравно ман виноват мешудам. Ман бояд сахт реклама мекардам, шиносотонро рӯй кунед мегуфтам, баба ё тамошо мекардам, правои шуморо лишад намекардам, ё ки шумо тамошо мекарден. Барои ҳамин бародаро чанд қай метонен максимально ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo, Instagram чӣ шиносе дорен ба ҳама ҳамин видеоро равон кунен ки пага нанависам, биган айби Абдуғаффорай. Вобшем биёин гапа дароз намекунем бародаро. чихеле ки бисёриҳои шумо медонен, мумкин ягон таи шумо, мумкин як ёру рафиқтон, ягон ёру бародартон, ягон хешу табор, ҳамсоя, ҳамсин фарқият надора. Мисол дар ҳамин ҳолат ғалтидагия, илтимос дар комментария нависен. Шумо дидагин, медонен ина. Чихел мардуми моро фиреб мекунанд. Якум мод шуд бародаро и донистани правила дорожного движения, қоидаҳои роҳ дар Россия. Вақте ки шумо правила дорожного движениеро мехонен бародаро, конечно, уже ҳама правиларо медонен, ягон кас шуморо фанду фиреб кардан наметавонад, баъд намегӯян Абдуғаффор ту виноватӣ. Ситуация чӣ хеле бародаро. Ина вақте ки шуморо милиса манъ мекунад, вақте ки милиса шуморо манъ мекунад, шумо забони русиро намедонен. Хай медонен камутун. Милиса мебина бисёр ҳолатода мардуми мо намедонем барои чӣ документашон 100%, лекин метарсанд, чихеле мешаванд, хучона гум мекунанд. Мисол вақте милиса манъ мекунад, милиса места фикр мекунад, бес мега ман бояд план ма заполнят кунам, бес ман бояд премия бигирам, бес бояд ман звания бигирам, хидма пеши начальникда зур нишон бутам, яъне метавонам тоҷика подставид кунам. Хоб шуморо меёра алкотестр шавнаму чизе ки арақ мехӯрем, мисол спиртное ҳастае бояд пуф кунӣ, пуф мекунӣ тозаи, ба мегам мерем наркология, хун меспорем. А шумо мебинед мегем блин ман пеши арӯс рафта истабдам, блин ман пеши ҷурам рафта истабдам, ман вақт надорам, милисаро мегӯй ман вақт надорам. Оп милиса мега ту метавонӣ отказ кунӣ, судда мегӯй вақт надоштам, ҳеч намекунам, штрафет мекунам, ба меспорӣ. Ту мегӯй хай мерам меспорам шам 500-600 рубл штраф. Но к большому сожалению гуфти урусо бародаро ин милиса фиреб кесая. Охи субҳаналло, худо дар номи ҷону барои рост моро ҳидоят кунад. Тоҷика фиреб кардесай, шумо ай кофир чӣ ба умед мешед? Ман ҳайронам бародаро. Аз самам дели бесем фикр кунед. Тоҷика фиреб кардесай хел ҷода. Айҷа кофир шуморо абишад, кофира бовар кардесед. Хай хулоса вақте ки шумо отказ мекунед от прохождения медобследования, даже сабияни ёрдамтон наметиҳад айҷа. Автоматически лишение 1,5 сол 30,000 штраф. 30,000 штрафтон мекунанд, баъда 1,5 сол бояд правара шумо айсар экзамен сдават кунед, айсар шумо бояд медобследование бигзарен, 30,000 штрафа платит кунед, экзамена биспорен, баъд права бигиред. Ана ки бестен на самом деле фикр кунед ки стоит ай отказ кардан ё не. Ман мисол меорам бародаро, ҷои худтарифӣ нестай. Ина шумо да дурӯғ Аллоҳ болои сардай. Соли гузашта буд, ба фикрам агар хато накунам, ман дар кор будам, киҷода будам, як бародарам муроҷиат кард ки ҳамин хел ситуация шуда, ман уже отказ кардам, чӣ мешава? Ман гуфтам отказ карда бошӣ, кор тамом уже, права лишад автоматически. Мега ман ози пешондаем, гуфтам ягон чиз задагӣ нест, на самом деле ман биём ки мисол подводить шам. Гуфт не, рости гап, як соат вори где-то ай лави Москва ба он лавш рафтем, хай милисаро наёфтем, уже оформит кардак. Но мо вақт дорем ки мисол бирем официальный государственный поликлиникада анализ биспорем, документода прикрепит кунем, ҳамон рӯзе ки суд мешавад, дар суд мо нишон тем ки мо ҳама хел нафаҳмидем, отказ кардем, мисол но мо тоза будем, ина документ, ина печати ки мо дар государственный поликлиника мо ҳама анализа гузаштем, тоза. Бовар кунед, агар хай ман виноват намекунам у бачара, мисол, но
вақте ки як кор дар шумо тоохира намерен, як чида метарсен ё ки вай мекунед ки ҷо як каси дигар айкор бекор мекунен, муроҷиат мекунен бародаро. Вақте ман назди бародар рафтам, мега хай ҳеч намекуна короче, ака алло нигабонат, ман мерам, ман Тоҷикистон мерам, ман дар права дар кор нест мега. Охи ахмақ, мара ки ҷо файруд кади права, ё ки ягон чи задагӣ биди тарсиди. Ина хеле ҳолатҳо ҳам меша. Илтимос ҳаракат кунед, серьёзно относиться кунед. И якум шуд оиди права, оиди подстава от прохождения медобследований. Бад биёед ма шумо да якум шуд бародаро, чӣ хеле ки шумо бисёр видеои маро мумкин дидагӣ бошед. Ма як бор ё ду бор гуфта бошам, нағз намебинам бисёр гуфтанам, но кам кам стоит гуфтан барои дастгирии канал. Бародаро, авиакомпанияи мо Баракат, авиакомпанияи Баракат, шумо метавонед спокойно, смело муроҷиат кунед ба номерое ки дар рӯи экран, номерои Усмон Али, номерои менеҷери ман. Мумкин ки звонко, мисол зангҳо бисёрам бародаро успеҳ ки накунанд, хушрӯ мешавад ки дар WhatsApp-шон нависен оиди билетхарӣ любой направление, ай Тоҷикистон, Москва, Москва Тоҷикистон, любой шаҳр, багаж, бебагаж, фарқият надорад, дар WhatsApp-шон и айму ай бародаро. Шумо метавонед спокойно, смело бовар карда муроҷиат кунед барои дастгирии гуфти гапҳо. Номеро дар рӯи экран як бори дига бо нархи арзон, электронни билет, ягон ҷо рафтан дар кор нестай. Усмон Али дар хизмати шумо. Дуюм шуд бародаро, иҷа як моменти дига мешавад ки ирам иҷадам айби ма бояд видео кунам, бояд барвақтар мегуфтам шумо да, хай бо беҳтарин мешавад ки ба шиносо равон кунед. Кадоме ки подписатсия накардем, ҳозир пауза ҷиқида подписатсия кунед бародаро, чунки рӯзои наздик видеои аида бо интереснитар мешавад иншааллоҳ. Ана шумо вақте ки мошина ҳай мекунед дар даруни двор, фарқ надора раи калонба ё хай раи калонба, ака однозначно гуфти урусо ки шумо мошина намезанед, гирехтанашам уже душвор мешавад. Ина даруни двор вақти парковка кардан ситуатсия мешавад ки шумо случайно ягон кас нароша намезанад, случайно ягон мошина мехрошен, ягон мошина мезанед, мисол як царапина кардан мерен. Як хелтон медонам ки мисол сразу мегрезен, як хелтон местен ҳеч намеоя мерен, як хели дигар буд хеле зиёдтар ждат меки номеро намонда мере хотя бы. Дар ин ҳолат ҳам автоматически праваи шумо лишад мешава. Ба забони русӣ скрылся от места ДТП меган ира. Ирам уже лишения. Барои ҳамин эҳтиёт бошем бародаро, вақте ки царапина карден ягон каса, случайно мошинша харошиден, бестен, дар ҳамун ҷа бестен, мақсад биёя соҳиби мошин оформид кунен. Агар соҳиби мошин наёмад, мисол ҳамун ҷа номерои телефонша шумо занг мезанед. Агар вайшам набошад, значит чикор кардан дар корай, просто медроен телефонтонда 112 занг мезанед, адреса сразу меген, адреси дом ближайший ки ҷойда истодаген, дар кор шава, сутка шумо ждат мекунен, гаи биёя оформид куна, баъд шумо метавонед свободни шавед бародаро. Вагарна праваи шумо автоматически лишад мешавад. Сеюм қисм, агар ки шумо дуруст фаҳмед бародаро, хато накунам, ина рафтестам ман ду чиза фаҳмондарӣ бидам. И сеюмуша ман мегӯям барои бародарое ки нақл мекунед, ҷуръотонда мошин метиҳем, бародарое ки права надоранд. Чунки ситуатсия ҳамшидагӣ бад, як бародар мада муроҷиат кард, иҷа айби хитонай, не айби май, ма бояд мефаҳмондам. Ана нигоҳ кунед, ситуатсияи хеле бародаро, вақте шумо як бародаратонда, додаратонда, ака фарқия надора, касе ки мошинтона метен вай ҳай мекуна, лекин права надора. Дар ин ҳолат ки гаи ман кард, праваи шумо лишад мешавад. Конечно суд лишад мекуна, агар хато накунам да иҷа ё ки штрафи калон мекунанд 30,000, ё ки лишад мекунанд праватона. Скорее всего лишад мекунанд, агар хато накунам бародаро. Барои ки мара ҳамеша лишад кардагӣ будам. 2022, не 2021 праваи мара ҳамеша лишад карда будам. Барои ҳамин беҳтарин мешавад ки эҳтиёт кунем бародаро, аз ҳама самый главный вариант и кам ҳамун қоидаҳоро азиёт кунем барои фоидаи хитона. бовар кунем, агар ягон камбудӣ боша нависен, иншоалло ки мо дар оянда ислоҳ мекунем бародаро. Интизор шавед, худо хоҳад, рӯзои наздик мо процесси кори P2P-ра нишон медиҳем, ҳамаш в режими офлайн мешавад. Худо хоҳад, агар ки ягон каса интересни боша, телеграми мо дар комментария дар омада подписатсия кунед, ай маълумотҳои хубро пропускат накунед. Боқӣ дар панои Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигоҳбонтон. Ассалому алайкум.